сархати хабарҳо. зане дар ашт мехост навзод 1 моҳашро фурӯшад. боздошти мудири ширкати арса дар душанбе. мақомот мегӯянд аз шаҳрвандон бо ваъдаи кор дар британияи кабир маблағҳои калони пулӣ гирифта ба манфиати шахсияш истифода бурдааст. дар пайи як садамаи нақлиётӣ дар русия ки шаҳрванди тоҷикистон онро идора мекард 8 нафар ба ҳалокат расид. президенти қирғизистон дар масъалаи марзи тоҷикистону қирғизистон гуфт ба марҳилаи ниҳоӣ расидааст ва боздошти 3 нафар ки худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ карда аз мардум маблағҳои калон талаб мекарданд. дуруд бинандагони азиз, дар нашри навбатӣ барномаи навиди 7 рӯз аз студияи RTJ муҳимтарин хабару рӯйдодҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Эдибеки Саид ҳастам ва шуморо дар ин барнома ҳамроҳӣ мекунам. мақомоти милисияи ноҳияи Ашт аз боздошти зане хабар доданд ки бар ивази 15 000 сомонӣ мехост тифли 1 моҳашро фурӯшад. вазорати корҳои дохилӣ аз ин зан Муқаддас Мададоваи 34 сола сокини ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи Ашт ном бурд. тавре манбаъ иттилоъ медиҳад Мададова 4 маротиба шавҳар карда соҳиби 5 фарзанд шудааст. Мададова як фарзандашро ба фарзандхонӣ дода, дутои дигарашро ба мактаб-интернат супурдааст ва як духтарчаи хурдсолаш дар тарбияи худаш қарор дорад, омадааст дар хабари ин ниҳод. зан бори чаҳорум ҳангоми дар батнаш будани фарзанд оиладор мешавад. ҳамсари охирини ӯ духтарашро қабул мекунад, вале аз фарзанди дар батн будаи зан даст мекашад. зан ҳангоми гирифтани 5000 сомонӣ пешпардохт боздошт шудааст. ба Мададова ки бо моддаи 167 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон хариду фурӯши ноболиғон гумонбар аст, парванда боз шудааст. ин банди қонунгузорӣ аз 5 то 8 сол зиндонро пешбинӣ мекунад. дар душанбе мудири ширкати арсаро бо гумони қаллобӣ дастгир карданд. агентии назороти давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон аз мудири ин ширкат Одилов ном бурд ва гуфт ин ширкат иҷозатнома барои фиристодан ба Британияро надошт. ӯ аз моҳи декабри соли 2023 то апрели соли 2024 бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрвандони Тоҷикистон даромада, дидаву дониста аз он ки ҷамъияти ӯ бо ширкати кортаъминкунандаи давлати Британияи кабир шартномаи ҳамкорӣ надорад, барои ба муҳоҷирати меҳнатӣ равон кардан аз шаҳрвандон аз 22 000 то 25 000 сомонӣ талаб карда дар маҷмӯъ 550 000 сомониро гирифтааст, омадааст дар хабари ин ниҳод. қаблан вазорати корҳои дохилӣ аз боздошти Иброҳим Аҳмадов, раиси ширкати Даври Истиқлол хабар дода буд ки ӯ низ бо ваъдаи кор дар Британия даҳо шаҳрванди кишварро фиреб дода буд. мақомоти кишвар аз шаҳрвандон талаб мекунанд ки тавассути ширкатҳои расмӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд. дар Русия мошине ки шаҳрванди Тоҷикистон идора мекард ба садама дучор шуд ки дар пайи он 8 нафар ба ҳалокат расид. ҳодиса дар ноҳияи Новошинскии вилояти Нижегородск дар роҳи автомобилгарди Самара Москва рух додааст, хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон. ҳодиса аз субҳи 1 сентябр рух додааст. дар микроавтобуси тамғаи Hyundai Starex ки шаҳрванди 32 солаи Тоҷикистон онро идора мекард, дар вақти садама дар дохили он 12 нафар қарор доштанд. дар натиҷаи ин садама 8 нафар ба ҳалокат расида, 4 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. мақомоти ин кишвар ҳодисаро тафтиш мекунанд. Содир Ҷаборов, президенти Қирғизистон, гуфт масъалаи муайяннамоии марзи Тоҷикистону Қирғизистон ба марҳилаи ниҳоӣ расидааст. хабар медиҳад расонаи қирғизӣ Акипресс. аммо Ҷаборов аз санаи мушаххасе ҳарф назадааст. мо ваъда дода будем ки мушкилтарин масъалаи марзи кишварро ҳал мекунем. имрӯз масъалаи сарҳади давлатӣ бо Ӯзбекистон пурра ҳал шудааст ва масъалаи марзи Қирғизистону Тоҷикистон низ дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад ва музокирот идома дорад, гуфтааст ӯ. тибқи иттилои расмӣ 94% марзи Тоҷикистону Қирғизистон муайян ва нишонагузорӣ шудааст. гурӯҳҳои кории ду кишвар сари нишонагузории 6% боқӣ монда, ҳар сари чанд вақт сари мизи музокирот менишинанд, аммо то ҳол ба мувофиқа нарасидаанд.
мақомоти милитсия аз боздошти 3 нафар хабар доданд ки худро кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ карда аз мардум маблағҳои пулӣ талаб мекарданд. раисати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аз онҳо сулаймон амонзодаи 37 сола, нуралӣ назарови 38 сола ва вафо саймаҳмадови 44 сола ном бурд ва гуфта мешавад бо гумони тамаҷҷӯҳӣ дастгир шуданд. номбурдагон худро ҳамчун корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ карда бо ҳар баҳона аз шаҳрвандон маблағҳои калони пулӣ талаб карда мегирифтанд. аз ҷумла аз як нафар ҷавони сокини пойтахт бо далелҳои сохта барои аз ҷавобгарӣ озод намудан $10,000 амрикоӣ талаб карданд ки зимни гирифтани $4,900 кормандони милисия онҳоро дастгир намуданд, омадааст дар хабари ниҳод. назари боздостшудаҳо дастрас нест. мақомот мегӯянд онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд ва тафтишот идома дорад. раисати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе аз шаҳрвандон хоҳиш мекунад агар аз номбурдагон ҷабр диданд тавассути рақамҳои 22100057 ба мақомоти милитсияи пойтахт муроҷиат намоянд. бинандагони азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабару рӯйдодҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи мо ёртиҷӣ ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.